ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки мошини мусофиркаша газел соли бароишаш 2005 солае ки судишвориш дизелай моторуш, яъне ки ай ҷип мусо аста ки 5 поршина. коробкаш механика мошин, яъне ки газел дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. балонош 90% аст ки ҳуҷҷатам дорад, нагуфтем чанқа, не ки дорад. сатсиянаш хуба бе ягон камбудӣ. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. нархаш 37000 сомония ки боз савдо ва муомила мекунем. мега тоқа сум дар кора вариантҳои алиши надорад. дар ҳамин рақамҳо имо ва асаб пайваст дорад. агар шумо харидор шуд ки занг занед, ки дар ҳамин номерашон занг занед. расходи мошин мега дар 6-7 литра мега, яъне ки моторуш яъне ки кам мехӯрад. марҳамат, дигар маълумотшо аз ҳамин рақамҳошон гирем. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, танген аст ки тангени мусофиркаш соли бароишаш 2007 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. мега соҳибшон не ки тоқа мега соҳибш ма бензин кати гаштам мега моторша нав кадаги мега ҳоли бензин, яъне газ кати гаштаги нест. агар ки шумо хоҳен газ кати мегарден. абиё моторш як 3 литра кам масраф ай. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор нав кадагиай мошин, яъне ки сайтсиянаш хубай, дар хона мондагиай мега соҳибош радной краска. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор. нархаш 18000 сомона ки боз арзон ва муомила мешавад. дӯстоне ки ҳамин хеле мошин пристабдан, агар ки шумо харидна рақамҳои россияшон ва рақамҳои тоҷикистоншон ҳастай, кор мекунад, занг зада бештар маълумотша гиред. танген хубай бе ягон камбудӣ. шумо агар ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, хоҳед реклама кардан, дар номери имо васап партоен. мо дар видеои оянда реклама чоткаш мемонем. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст лада приора аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед. соли бароишаш 2009 солае ки судишвориш бензини холия. абиё мотораш як 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балонои 70%, 4 та дискаҳои худаш, радной краска, 1 сола ҳуҷҷат, салон тоза, магнитофон дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 25000 сомона ки бо савдо ва муомила мекунем. мега соҳибшон фақат одамони харидор дорад. дӯстон, аз рақамошон дар поини видео аст. агар ки ба шумо ҳамин мошин мувофиқ бошад, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин лада приора гиред. хоҳиш мекунам ки видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед ва лайкотон намонед. чӣ мошине ки ба шумо лозим аст дар комментари нависед. мо албатта ҷудо карда ба шумо дар видеои оянда пешкаш мегардонем. мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон аст дайво олеганзе аст ки соли бароишаш 1997 сола судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш як 6 литри простой, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска дорад, 4 та балонои 60%, яъне ки радной краска аз худаш, салон тоза, магнитофон намаш кор мекунад. дигар маълумоти пурра аз соҳиби ҳамин леганзе. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархаш 9500 сомония ки боз камтаридга муомила мекунем. мега тоқа вариантҳои сумкатӣ. рақамошон дӯстон дар поини видео мондаги аст. агар ки ба шумо лозим бошад, ягон вариант доред, метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зада қадитошон гап зада маслиҳат карда мошина харид ки алиш кунед. марҳамат. дайво некси аст дӯстони азиз. некси сафед соли бароишаш 1996 солае судишвориш бензин газ кор мекунад. ҳардош абиё мотораш як 6 простой, коробка механика.
мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. Мошин 4 дискаҳои худа 4 балонои простой, яъне ки 50% радной краса, магнитофон, электропакет ҳамаш кор мекунад. Мошин як дона суръатша пешниҳод карда, агар ки шумо харидори аниқ бошед, шояд ки ба шумо суръатҳои навша гирифта равон кунад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохта, нархаш 10,000 сомон, ки нақшод арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестанд. Агар ки шумо харидори аниқ бошед, метавонед ки муроҷиат карда ва бештар маълумот пурраша аз ҳисоби Nexi гирен. хоҳиш мекунам ки ҳам лайкҳои бепулто намонед ва видеонавори моро политсия кунед. мошинҳои даракота дар комментари нависе пешкаштон мегардонем. мошини фурӯшии аз тайбардон Toyota Mark II ҳастад, ки чӣ хеле ки бардорон бисёр хоҳиш мекунанд ки ҳамхали Toyota Mark II бисёртар монем. ина баҳриш дӯстони азиз пешниҳод кардем соли барои 6 1996 солае ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад, мега соҳибшон ҳардуш. объём мотораш 2.4 литре, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои средни, электропакет, салон тоза, радной краска, ҳамин хел сафеда. мошина суръатош хай камтар аст дӯстони азиз. агар шумо маъқул кунед, ба шумо суръатои навша мумкин гирифта равон мекунанд. нархаш 22,000 сомон, ки боз арзон ва муомила мекунад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. занг занед, дигар маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Opel Astra F аст, ки дар кузофи хачбек соли барои 6 1994 сола 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.6 литре. коробка механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои 60%, хоб хадавой дорад, радной краска аз худаш, ҳамин салоншон тоза, магнитофон дорад, яъне ки дигар маълумоти пурра бо телефон мега соҳибшон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 21,000 сомон, ки арзон ва муомила мекунем. мега дар назди капот фақат мошина мега аз пеш бинем, мега баъд савдо мекунем, яъне ки мошина аз пеш омода бинем, баъд савдоша мекунем, мега соҳиб бош. марҳамат, дигар маълумотша гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардоро Opel Astra J аст, ки соли барои 6 1998 сола ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. объём мотораш 1.8 литре, мега соҳибшон. коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои средни дорад, магнитофон, салон тоза, радной краска аз худаша. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе. нархаш 32,000 сомон, ки бо савдо мекунем, мега як дона суръат дошта. мошина намедонам ба кадом хотир арзон фурӯхтаанд, тоқа сум дар кор, мега соҳибшон. агар ба кадоми шумо лозим бошад, дар рақамҳошон дар поини видео мондагӣ ҳастанд, метавонед занг зада бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гиред. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Corolla аст, ки соли барои 6 2007 сола 34 бензини холия. объём мотораш 3 литре, мега соҳибшон. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои 60%, 4 диска, электропакет, радной краска, кондиционер, ҳамаш кор мекунад, ки дар ҳолати корӣ қарор дорад. дигар маълумото бо телефон. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 52,000 сомон, ки боз камтарга муомила мекунем, мега соҳибшон. дӯстоне ки ҳамхали Toyota Corolla бисёр мепурсанд, ҳамхали вариантош. ина мошини арзон аст, ки хай дар сурат хушуд тофтеса, хай бо айпеш рафта дидан дар кора. марҳамат, рақамҳошон дар поини видео ҳастанд, метавонед дигар маълумотша гиред. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира хоне реклама кардан, дар номери имо васаб партони маълумотош қадри суръатош мо дар видео оянда реклама мекунем, ки фурӯшда мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз. Mercedes-Benz C-класса, ки сечка простой соли барои 6 1994 сола ки 34 дизеле, объём мотораш 1.8 литре, мега соҳибшон. коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои миёна, 4 калпакои худаш, салон тоза, электропакет, мотор хуба, радной краска, ҳамин хел серебристи. мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ тарафи Калхозу тарафи Чапаев мешавад. дӯстони аз Қурған 20 километр қариб болотар аст. нархаш 28,000 сомон, ки боз арзон мекунем, мега соҳибшон. фақат одамони харидори наличи сум дошта бошанд. марҳамат, рақамҳошон дар поини видео мондагӣ ҳастанд, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин сечка гиред. хоҳиш мекунам ки лайкута намонед ва видеонавори моро дар имо васатон силкаша поделиться кунед. раҳмат барои дастгиритон.
мошини фурӯшии навбатӣ аст бардори азиз ваз 2106 аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед арзонош аст соли бароишаш 1989 сола ки судишуриш бензин газ ҳардуш кор мекунад мега соҳиб бош объём мотораш 1.6 литри простой коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 дискаҳои худаш 4 балонои 50% радной краска магнитофон ва салоншам тоза дигар маълумоти пурра аз худаш ҳуҷҷат ҳам мега дора неки нагуфтия чанқа неки ҳуҷҷат мега дора соҳиб бош мошин дар шаҳри душанбе дар ҳам территорияи душанбе ки ҷош дар нагуфтиян нархаш 6700 сомония ки боз камтар агар муомила мекунем мега тоқа вариантҳои сумкати кадоме ки сум дошта бошад мошина биёд ай пеш бинад баъд бо савдо мекунанд марҳамат дӯстон рақамошон аста дигар маълумоти пурраша аз соҳиба 06 хатон гирен марҳамат мошини фурӯшии навбатии дӯстон аст ваз 21014 аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардем ки 014 монем ина баҳри шумо арзонша омода кардем соли бароишаш 2004 сола ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад объём мотораш 1.7 литр мега соҳиб шуд коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин 4 балонои 50% 4 дискаҳои худаш салон тоза радной краска сервис магнитофон яъне ки пуштагӣ надорад хай бештари маълумотша ба телефон мега мефаҳмонем мошин инам дар шаҳри душанбе дӯстон дар ҳам территорияи душанбе нархаш 12500 сомония ки савдош мекард тоқа дар пеши капот ба телефон савдо намешавад кадоме ки харидори аниқай мошин мега дар пеши капот савдо мешавад рақамошон дар поини видео монда агар дӯстон метавонед ки занг зада бештар маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин 014 гирен шумо дошта бошед агар мошинои фурӯшӣ ки хона замин квартира магазин чизе ки барои реклама дошта бошед дар номери имо васап партен мо дар видеои оянда рекламаш мемонем ин буд мошинои фурӯшӣ мо дӯстон пешкаштон кардем то видеои оянда худои нигҳбони ҳамаи шумо.